Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмуразия. имрӯз якшанбе 2 январ қарор дорем дар молбозори ноҳияи дӯстии хоҷагии Ишбексатторов. хоб дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор, ғуноҷино, гусалаҳои беуча тоқа, бухо барои бастан, бухои фарбе савдошудагиш, моли майда ҳамаш ҳаст. нархи кунҷора будааст 5 сомони 1 килограммаш. нархи гӯшти гусфанд 70 сомон 1 килош. видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ҳатман подписатсия кунед, лайка гузорету фикри худтона дар комментарий бинависед. видеоро то охир тамошо кунед. рафтем сар кардем ай говҳои гусаладор. чормзоид будааст, гусолаш ғуноҷин ай чормзоид ғуноҷин. хоб 6-7 литр шир саҳар бега. нархиш 10,000 ай савдо мешава. бозор ягончи нарх накардааст соли. гоҳи гусаладори дигари якумзоид будааст, 6-7 литр шир дора як рӯзда. гусолаш ғуноҷин ай 13,000 нархиш бо савдо мешава. бозор қанча қилdi ака? бозор 10,500 бозор кардааст. гоҳи гусаладор дуюмзоид гусалаш буқача 10 литр шир саҳар бега. нархиш 10,000 савдо мешава. бо бозор ягон чӣ кард? 9,000 ровна бозор кардааст. гоҳи гусаладор якумзоид якумзоид бухачаи ғуноҷи шириш чанд қай? 6 литр саҳар бега. 9,5 та гуфтена? 9,500 нархиш савдо мешава. бу гоҳи монаи бародар будааст. бозор чанд кад ака? бозор чанд кад? 8,000 бозор кардааста. савдо шуда гоҳи гусаладор пародаи маҳаллӣ 8,000 харидааст. якум гусолаш гуфтаи соҳибаш. ширша чанд ки гуфт? ширша ҳами ай види мол 4-5 литр да саҳар бега. гусолаша бине. гусолаш буқача будааст. якумзоид гуфта фруктага 8,000 да харидааст бародармон. гоҳи гусаладор чормзоид будааст. хоб 10,000 ай нархиш бо савдо мешава. гусолаш ғуноҷин ай. чанд қа шир дора ака? 8 литр саҳар бега. бозор ягон чӣ кард? чанд? 7,500 бозор кардааст. гоҳи гусаладори дигари мо чормзоид будааст. гусолаш буқачай 8,000 ай бо савдо мешава. шириш чанд қай? як рӯзда 5-6 литр саҳар бега. бозор ягон чӣ кард? 7,500 бозор кардагӣ ай. ана гоҳи гусаладор сеюмё чормзоид ай 15,000 нархиш. гусолаш буқача 15,000 савдо мешава. марҳамат кунед. ана гусолаш соза буқача будааст. гоҳи гусаладор ай якумзоид гуфтестай. гусолаш буқача моли бахватай 6-7 литр шир доштааст. саҳар бега 15,000 нархиш савдо мешава. бозор қанча қилdi? бозор қанча қилdi? бозор 12,000 бозор пурсидааст. ай гусолаш буқача гусолаш. мана гусалаҳои беуча пурсида будем. ғуноҷин будааст. 2,000 сомония бо савдо мешава. Qanchadan qilyapti aka?
16 17 بزرگ کرده است. 1650 1700 گنوجینان. خب من گسلو نایش گنوجینای 3000 نرخش سودا میشه. منایش باشه بقچه کلانتر 4000 سودا میشه. ایشان بقچه بوده است. بخنچه کن حکسچان قنچه قلده؟ قنچه قلی yaptı? Şimdi bu kaçara 3300 bozor kadar است. Savda şide ona bu kaça? Narxi hani 5500 5500 somoni savda şide. Kıymet getirdi mega sahibiş. Ana. Savda şide de tabu kaça? نه 1200 هر دیشه در جای خرید است. هر دیشم بخشه نرخی انیق منه نه 1200 سومونی شلی ششی میشوان 4600 غلط دیگه وانا بقچه 2600 کرده استم نه بقچه را 35 گفته است دیگه وایشه 4000 گفته است. Bunu kaça kılıyor bu? Diyorsun ha? Biraz 4000 pulsuyla istiyor. Parodaş kuplara, kalonlara bu. Savda şid bana gnojin 3600 gnojini yoşa kısı. Bana bu kaça? Kaça siyah kadavoy 6000 narxış bozor. Bozor içine kadar söyle. Nav durumda giyay. Ana bu xabaroy bastan. Şaşini mazor narxış savda meşava. Pancini mazor bozor kadar است. Oh. Ana bu xay kalon baroy bastan. 72 73 bozor kardı ister. Чисто برای بستن بخوای سریدنی ای وقتی گوسالاش هم گذاشتگی ولی بستنده هم یوشتر 6000 نرخش خب 53 52 بزرگ کرده است ایران. وانا بخوای الان خای خونازود 6000 بوده است. نرخش سودا میشود. بازار ولی چی نکرده میگم نه بازار درون میگه 6000 امی بازار نرخ کنم امی 1000 سم 1100 سم تو 1200 سم پایو میکنن. انا بقچه 6000 نرخش سودا میشود. 53 54 بزرگ کرده است ایران. آنا بخوا برای بستن 4 تا بخوای اش بکن. او kaç tane mekan bunlar? Niçiden kile yaptı? 85 kilo kile yaptım. Da خوب نه هزاری بوده است. سه سودا میشود. نهش 10000 85 را بزرگ کرده است. از برمان ساک. بلا قانچدان کلیات بکن. 8000 نه سه ترا کرده است. هر سشم 8000 یا جای میگیریم گفته ندادای. آنه 9500 بخو برای بستن. 9000 بزرگ پرسیده است. نهش 9000 سودا میشود. 8 شام دهنیم بوده است. نهنیم بوده است. 9000 شام بزرگ کرده است میگم.
ҳар сеш як хел нарх буданд. савдо шуд мана буқаи калони фарбе 8500 савдо шуда. 8500. мана буқаи калон буқа беҳад калонай харобтар барои бастанай 13000 нархиш савдо мешава бо май қафушам бинед 10000 бозор пурсидааст 10000 до надодум мега хоб мана буқо барои бастанам буге мешава лекин хеле фарбиам ҳастанд 9500 дуташ мана 9500 кардаиста ҳардуша якҷоя 9 наиша боша 15000 гуфтестай 12 13000 бозор кардаиста инора акай давлат савдо дора ира набуқа барои бастан 11000 нархиш савдо мешава 85 86 87 бозор кардаиста 84 ҳам кадагия савдо шудааста дутта буқаи алаи фарбе муйди барака ка 22000 ҳардуша якҷоя кардааста савдо пухтагӣ нест хайде ҳардушам фарбеай ҳардушам соз хуш нестанд дига мола фақат дутта ала на савдо шуда буқаи фарбе нархи аниқ 11300 харидааст ира килоша намедонем напурсидем таваҷҷӯҳ монда ё не 11300 харидагиам гӯсфандои баррадор гӯсфандои баррадорай 2200 сумияи савдо мешава бо дуташ баррадор буда якташ бебарра қанчадан қиляпти бозар 1600 1500 бозор кардагиай кимга салом айтсаң саломни қабул қилиңизлар гӯсфандои баррадор дутша ябура савдо кардааста 1950 сумияй 950 сомони кардааста ҳардушам қӯзи қучқарам булар барақшхоро фарбиянд лекин хоб 2500 гуфтаистанд савдо мешава 1950 сомони бозор кардааста